Ассалому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорен. Дар аэропорти Дамадедова қарор дорем. Хостем дар саволо комментариҳои шумо камтарак ҷавоб гардонем пешаи мисол видеоро сар кардан. И бародар ҳамин рӯз занг зада буд. ҳамин рӯза худаш кулоб 8000 гирифтем ака. Бале, ва омад регистратсия гузашт пасадиш яъни нишонбати акаҷон. Пасадиш гирифт ва камтарак мепурсем акаҷон. Мисол дигарора пурсиди ҳамин билети гирифтагид розӣ, қимати арзона? 100% ака, гап нест. ҳамин айхона кор буд шиданаш ин беҳтарин кора. Бо хизмати халда ҳастен, ин бу вообще аҷоиб шай. Зинда боша акаҷон. Ва омади проверка чӣ буд барои ҳамин документ? Не, умуман на дар ягон ҷош. Ягон чи нест. Омадем ин ҳозир пасадишни вай кардем, гузаштем ҳамара. Самолёти Somon Air тест пурсид ака? Не, тест ҳам надорад. Пурсидан нест, мақсад ҳама тенҷа шигар. Ва мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷир, мардуми ғарибда чӣ мега ака? Хай ба ҳамашу барори кор мехоҳем. Тенҷа амон бошанд. Инам бародарро дастгирӣ кунанд. Акаҷон ҳамин главни боварӣ кадаи ҳамиш раҳмат ака. Гап нест, иншоалло ки боварӣ мекунем. Гап нест акаҷон, шумо дар роҳи сафед ягон гап надорӣ дига? Не, ҳама тенҷа. Ҳама тенҷа. Шумо да бо ман камтарак саволошонда ҷавоб гардонам. Иншалло видео ман мекунам, мерем аҷо медроем. Дар рунда. Шид гап нест акаҷон. Боши ака, ҳозир меом пешид бо. Ва нафарое ки савол метиҳен, мисол нашуд проверка. Ҳамеша гуфтанем ки мисол иҷам смена дора, ҳастай сменаи хубуш, мисол ина ҳозир омадем ягон кас ягон чи напурсидестиян, спокойно рафтестиян. Ҳастай сменаи нормал ниш ки бо хай мепурсан, ҳичи гуфта намешава. Одамое ки документ надорен дигаву дигаш, мисол ба ҳар ҳол ай ҳама даромадгоҳе ки одаморо встречат мекунанд, якум даромадгоҳ бигем. Ай ҳамуҷа дар он хубтара ки мисол спокойно уҷа одаморо встречат мекунанд, оқа проверкам нестай. Медроен ва спокойно меен. Бале, боҷош мефурен регистратсиятона мегзарен мерен. Одамое ки бо роӣ карданен дар WhatsApp менависем номерои акай Фаруқро роӣ мекунам. Иншалло ҳаракат мекунем ки роӣ кунем боротона ва одамое ки возвращение мегирен намефаҳмен дигараш. Занг мезанем мепурсе, ҳастай одамо бисёр саволҳо доранд. Иншалло дар ҳар як видеом дар комментам номером ҳастай, занг мезанем мепурсе. Ва раҳмат одамоеда ки бовар мекунед аймо билет мегирен, ҳаматон да ҳурмат барои дастгирӣ барои ҳамаш. Нарх навои билета чанд қашид нагуфтаистам, мисол хай ҳар як видеода нарх наво пагаш бо дига мешава, пагаи дигаш бо дига мешава. Ай Москва, Душанбе, Кулоб, Хуҷанд, Абрад, на ёки ай Россия, ай ҳамаи шаҳрош ба Тоҷикистон, ай ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон ба Россия, ай Россия ба Ӯзбекистон, ай Ӯзбекистон ба Россия. Номером дар комментария ҳастай. Иншалло занг мезанем мепурсе. ҳаракат мекунем ки билетотонро бигирем. Барои граница перескат кардан Турсия, Армения, иншалло мегирем. Баъзе одамои меган ки Турсия рафтем, омадем, патент споридем, нашидак. медоне мисол ҳозир худашам хеле қонунае ки вақте патент дорӣ, патента апаздад мекунӣ, аннулировад мешава, баъди 1 сол патент спорида метавонӣ. ина мисол ай шумо ки аннулировад шава, агар шумо границаро перескат кунед намешава. мисол ҳар рӯз як закони нав биромадест. И ҳар рӯз як функсияи нав. мисол мегум ку чие боша, занг мезанем мепурсе. иншалло ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. видеоро дароз намекунем. боше ҳаматон барои дастгирӣ барои ҳамаш.